дар маркази шаҳри Душанбе дар Домпечат духонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ва чизучорааш бо нархи ҳамагӣ 615 000 сомонӣ дар ҳамин бинои истиқоматӣ. бинои 4 ошшонага мебошад. хонаи фурӯшимон дар сеюм ошшона, мана ҳамин трезаҳояш, якум треза, дуюм треза, сеюм треза, балконам дорад. Ва марҳамат, худи хона. Инҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷра. духонага мебошад бо масоҳати умумии 35 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. хона бо таъмири нав таъмин аст ва бо ҳамаи чизучорааш фурӯхта мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. маркази шаҳри Душанбе, Домпечат ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад, ки хона балкон ҳам дорад. ва бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз трезаи хона дида мешавад. нархи хона бошад ҳамагӣ 615 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. ҳатман фикру охиратонро оиди ин хона дар комментария нависед. то боздид ба рӯи кор. худо нигаҳбон.